дар нимсоли аввали соли ҷорӣ ба назорати иҷрочиён дар вилоят ва иҷрочиён дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд 1724 адад ҳуҷҷатҳои иҷро оид ба рӯёндани маблағи алимент ворид гардидааст, ки дар қатори дигар истеҳсолотҳои иҷро доир ба ситониши маблағи алимент дар марҳилаи иҷроӣ давравӣ қарор дорад. боиси зикр аст, ки илова бар ин дар назорати иҷроичиёни хадамоти иҷро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва иҷроичиёни хадамоти иҷро дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд 22893 адад истеҳсолотҳои иҷро вобаста ба рӯёндани маблағи алимент аз солҳои пешина мавриди иҷрои даврагӣ қарор гирифтааст. дар 6 моҳи соли 2022 бошад, тибқи маълумот нисбати 121 нафар шахсоне, ки аз пардохти маблағи алимент аз шадӣ саркашӣ намуданд, чораҳои қонунӣ андешта шудааст. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 6 адад зиёд мебошад. ҳолатҳои саркашӣ намудани алиментсупорандагон бештар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Конибодом, Спитамен, Деваштич, Ашт ва ноҳияи Айнӣ ба қайд гирифта шудааст. дар ҳамин давра назар ба ҳамин давраи соли гузашта аз ҷониби иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилояти Суғд нисбати нафароне ки аз пардохти маблағи алимент ашади саркашӣ намуданд, нисбати 115 нафар пешниҳодҳо ба маҳкамати прокуратура ирсол гардида буд ва аз ин 57 адади он қонеъ шуда, 12 адад ба 12 нафар маҳрумӣ аз озодӣ ва ба 43 нафар корроҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ дода шуда, нисбати 2 нафар ҷарима татбиқ карда шуда. агар қиёс ба соли гузашта гирем, мисол ба чиқади ки ман қайд додам, нисбати дар ин давра нисбати 121 нафар пешниҳод карда шудааст, яъне ки 6 нафар зиёд ва аз ин теъдод қонеъ гардидаш дар ҳамин сол 73 нисбати 73 нафар бошад, дар соли гузашта бошад нисбати 57 нафар қонеъ шуда. 121 нафар алиментсупорандагоне, ки бинобар ашадӣ саркашӣ намуданд, аз пардохти маблағи қарзи алимент пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура ирсол гардида, аз ин шумора 73 адад қонеъ карда шуда, ҷазои таъин гардида бо ҳукмҳои судӣ бошад нисбати 11 нафар маҳрумӣ аз озодӣ, нисбати 61 нафар корҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ ва нисбати 1 нафар ҷарима таъин карда шудааст. ҳамзамон гуфта шуд, ки бинобар муайян намудани ҷои зисти аниқи қарздорон ва дарёфт нагардидани молу мулки онҳо дар асоси пешниҳодҳои иҷроичиёни хадамоти иҷро дар вилоят нисбати 41 нафар алиментсупорандагон аз тарафи мақомоти судӣ санадҳои судӣ дар бораи эълон намудани кофтукови қарздорон қабул гардида, барои иҷроиш ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ирсол карда шудааст. ин 41 нафаре ки иҷрочиён манзили истиқоматишба мераванд, дар манзили истиқоматиш зиндагӣ намекунад, онҳо санад тартиб мекард, аз раиси кумити маҳалла чӣ маводҳои зарурӣ талаб карда мегирад ва дар ин асно пешниҳод мекунад суд ба ки анамин шахс нестааст, ҷош номуайян. бинобар ҳамин дар асоси ҳамин пешниҳоди иҷрочиён кофтуков эълон карда мешавад. маҳдудият мо ҳамон шахсҳоям мондосем, ки мо медонем иҷрочӣ даъват мекунад, даъватнома мефисонад, мебурад, баёнотша мегирад, протоколи курсиш таъмин мекунад, ки ягон молу мулк надорад. нисбати ба ҳам мо маҳдудият гузоштосем. бисёри вақтҳо ҳозир ҳамин давра 8 нафар алимент 23 000 маблағ рӯёндем. ҳамин нимсолава нисбати 8 нафар маблағ барои пардохт кардани алимент барои фарзандон нест, аммо барои чиптахарӣ, барои федератсия растида намедонам аз куҷо маблағ дарёфт мекунаду ва он мехоҳад воронда рафтан аҳдуди ҷумҳурии Тоҷикистон. иҷрочиён ки вақте ки муайян мекунанд ки 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ маблағи қарзӣ дорад, гирифтосанд нисбати ҳамонҳо қарори ҳамин маҳдуда қабул карда раёсату пешниҳод кардосанд, мо тавассути хадамоти иҷро ба вазорати корҳои хориҷӣ ирсол кардосем ва нисбати онҳо маҳдудият гузошта шудааст. ҷиҳати таъмини волояти қонун ва иҷрои санадҳои судӣ, ки дар самти ситониши маблағҳо масоили гуногунро ба миён меорад, аз ҷониби иҷроичиёни хадамоти иҷро дар вилоят вобаста ба пешниҳод намудани қарздорон ба феҳрист ва махзани низоми ягонаи идоракунии сарҳад ва раводид як қадор корҳои назаррас ба сомон расонида шудааст. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотӣ имрӯз.